Бо арзи салом ба якояки шумо, бинандагони азиз, дар барномаи «Фардои Тоҷикистон» қарор дорем ва ман, Шавкати Муҳаммад, дар хидмати шумо ҳастам. Мавзӯи барномаи имрӯзаи мо коррупсия ва фасод аст, ки мо дар ин бора дар барномаи имрӯза бештар хоҳем суҳбат кард. Барои чӣ мо ба барномаи имрӯза ин мавзӯъро интихоб кардем? Барои он ки то ба имрӯз мо се мавзӯъро гузаронидем дар барномаи ҳафтаинаи «Фардои Тоҷикистон». Дар ҳар се мавзӯъ ҳам, вақте ки мардум суҳбат мекард дар барномаи мо, ба мо тамос гирифта суҳбат мекарданд, аксарият дар ҳар мавзӯе, вақте дар ҳар мавзӯе суҳбат мекардем, мегуфтанд, ки сабаби асосии ақиб мондани ҳамин соҳа коррупсия аст. Мавзӯи дигарро гирифтем, боз мардум гуфтанд, ки сабаби асосии ақиб мондани ин мавзӯъ ҳам, ин соҳа ҳам коррупсия аст. Боз як мавзӯи дигарро гирифтем, боз мардум гуфтанд, ки сабаби асосие, ки намемонад ин соҳаро пеш барад ё пешравӣ намемонад, ана ҳамин коррупсия аст. Барои ҳамин, барои он ки мо ба мавзӯъҳои дигар дахл кунем, пеш аз он хостем имрӯз дар бораи коррупсия гап занем. Барои чӣ ин чӣ як вабое, ин чӣ як дарде, чӣ як вирусе будааст, ки дар бадани ҳукумат ҳамчун як беморӣ сироят кардааст ва ҳамин беморӣ намемонад моро пеш равад, намемонад пешравӣ кунонад. Барои ҳамин, тамошобинони азиз, имрӯз мо дар бораи коррупсия гап мезанем. Ба наздикӣ як созмоне, ки сатҳи коррупсия дар кишварҳои ҷаҳонро мониторинг мекунад, гуфт, ки Тоҷикистон яке аз кишварҳои фасодзадатарини дунё аст. Мо дар кишварҳои Осиёи Миёна фақат аз Туркманистон пеш ҳастем, дига дар ҳама ҳолат яке аз дар ҷаҳон яке аз кишварҳое мебошем, ки дар сатҳи фасод дар зинаи аввалин меистем ё ин ки аз ҳама фасодзадатарин кишварҳоро Тоҷикистон дар байни аз ҳама фасодзадатарин кишварҳо аст. Барои ҳамин, тамошобинони азиз, ҳамватанони азиз, биёед, бо ҳам имрӯз дар барнома кӯшиш кунем, ки дар ин бора бо ҳам суҳбат кунем, як суҳбати ошкороӣ дошта бошем ва имрӯз аввал дарк кунем ва бифаҳмем, ки дар суҳбати худ чӣ гуна дар Тоҷикистон, дар бадани Тоҷикистон фасод ҳамчун як беморӣ сироят кардааст. Дар ин бора суҳбат кунем, баъд аз он суҳбат кунем, ки чӣ гуна мо метавонем ин бемориро аз бадани ҳукумат ҷудо созем ва ин бемориро даво бахшем. Бародар ва хоҳарони азиз, тамошобинони гиромӣ, пеш аз ҳама ман инҷо як коршиносро даъват кардам, нафаре, ки солҳои сол дар байни ҷомеа буд ва ин масъалаҳоро пайгирӣ мекард ва ҳоло яке аз фаъолони сиёсии Тоҷикистон маҳсуб мешавад, рӯзноманигор, фаъоли сиёсӣ, устод Темур Варқӣ дар барномаи имрӯзаи мо ҳузур доранд. Устод Темур Варқӣ, шуморо ба барномаи «Фардои Тоҷикистон» хушомадед мегӯям. Дуруд бар шумо. Ташаккур, ташаккур, Шавкатҷон. Дуруд ба шумо ва бинандагони азиз. Сараввал мегуфтед, ки чӣ гуна ба баданаи ҳукумати Тоҷикистон коррупсия ҳамчун як беморӣ сироят кардааст? Ташаккур як бори дигар. Дӯстон, салому алайкум. Ба ман қулайтар, бештар қулай мешавад, агар ман ба русӣ суҳбат кунам, чун ман таълимоти русӣ дорам. Бифармоед. Бубинед, чӣ хеле ки тоҷикҳо мегӯянд, об аз боло лой аст, дуруст аст? Таким образом, причина, основная причина, я бы сказал, онкологического заболевания, ракового заболевания, коррупция, которая охватила все таджикское общество и все государство, это сама фигура Эмомали Рахмона. С самого начала своей власти Эмомали Рахмон предпринял все шаги для узурпации власти. Это концентрация неконтролируемой и никем не ограниченной власти в одних руках. У нас с самого начала больше не существовало независимых судов. С самого начала Эмомали Рахмон и его команда предприняла атаку на журналистов, на свободу прессы. Мы должны помнить, что во время гражданской войны Эмомали Рахмон был представителем Народного фронта под красным флагом, воевавшим против реформаторских сил, которые выступали за независимость и за реформы в Таджикистане. И мы должны помнить, что основной, один из самых серьезных ударов, который был нанесен и ущерб, непоправимый ущерб таджикскому обществу и будущему Таджикистана, это была целенаправленная резня, истребление журналистов, независимых журналистов. Около 87 журналистов было убито боевиками Народного фронта. И первой жертвой сангаковских боевиков был Мурудулло Ширалиев, депутат Верховного Совета, несмотря на то, что он был коммунистом, за то, что он сделал замечание боевикам Сангака, что они нехорошо себя ведут в столице, в городе, не цивилизованно, не культурно, он был ими убит. С самого начала окружение Эмомали Рахмона, психология, менталитет этой силы, которая привела Эмомали Рахмона к власти, была нетерпима к критике и к слову, критическому слову. И именно в этом главная причина, что эта власть целенаправленно убивала журналистов, закрывала газеты, сажала журналистов в тюрьму, избивали журналистов. Бубинед, инҷо ба як чизи муҳим шумо ишора кардед, гуфтед, ки ҳукумати Тоҷикистон таҳаммули танқидро надорад, лекин дар баробараш чоплусӣ, мадҳу саноро ниҳоят хуш дорад. Ман инҷо ба шумо як савол дорам, ки ҳамин мадҳу сано ҳама вақт фақат пул наметавонад коррупсия бошад. Оё шумо, ки ҳамчун нафақат рӯзноманигор, инчунин шоир ҳам ҳастед ва шеър ҳам эҷод мекунед, мегуфтед, ки ҳамун мадҳи саногӯӣ оё коррупсия намешавад? 100%, на 100% я с вами согласен, что это одно из самых серьезных и тяжелых коррупционных преступлений, это подкуп должностного лица лестью. И я надеюсь, я думаю так, может быть, я увижу это своими глазами, мне хотелось бы на это надеяться или нет, но я надеюсь, что молодые поколения или следующие поколения в Таджикистане увидят это своими глазами, что подкуп лестью, особенно первого лица должностного, будет приравнен к взятке, к уголовному преступлению, к развращению власти, к подкупу и посягательству на, так сказать, честь и достоинство, понимаете? Потому что лесть – это болезнь, это серьезное преступление. То, что пишут стихи лично в адрес Эмомали Рахмона, возвеличивая его до тени Бога, до чуть ли не пророка и так далее, и так далее, это все очень опасное явление. И это должно преследоваться по закону. Эти люди должны отвечать за преступление, которое соотносится с коррупцией. Бубинед, дар вақте ки ба диёрҳо, ба ноҳияҳо раисҷумҳури кишвар сафар мекунад, дар сафарҳо кӯшиш мекунанд, ки ба ӯ мадҳу саноҳои махсус омода кунанд. Масалан гирем, пояндозҳои махсус омода кунанд ва пешвозгирии махсусро омода кунанд ва баъзе аз корхонаҳои хурд ё ин ки сартарошхона, кошонаи ҳусн, масалан гирем, ягон ферма, фермаи говпарварӣ, бузу бузғолапарварӣ, масалан гирем, барои ифтитоҳаш омода мекунанд. Оё вақте ки як раисҷумҳур, як ходими сатҳи аввали кишвар ба як ноҳия сафар мекунад, ба ӯ махсус мадҳу сано омода мекунанд, махсус ҷой омода мекунанд барояш ва махсус пояндозҳо омода мекунанд, то замини киштзор, то замини гандум пояндоз андохта мебаранд, магар ҳамин сардафтари ё сарлавҳаи коррупсия нест? Як коррупсияи ошкор, яъне як порадиҳии ошкор ҳисоб намешавад? Яъне дили ӯро ба ҳамин ҳолат ба даст овардану наранҷонидан, яъне ҳама мехоҳад бо ҳамин роҳ дилро ба даст гираду корашро ҳал кунад. Яке аз мақсадҳои пора додану яке аз мақсадҳои фасод ҳам ҳамин аст, ки дили масъул, дили мансабдорро ба даст мегирӣ ва кори худатро ҳал мекунӣ. Оё ҳамин коре, ки дар ноҳияҳо раисони ҳукуматҳо иҷро мекунанд, дар вилоятҳо раисони ҳукуматҳои вилоят иҷро мекунанд, оё ин коррупсия ё фасод ҳисобида намешавад? Вот посмотрите, я, отвечая на ваш вопрос, выбрал вот такую фигуру. Это куб, я закрываю нижнюю часть, и вы видите подобие пирамиды. В этой пирамиде, во главе пирамиды стоит Эмомали Рахмон, и, как мы часто слышали уже, когда нижних, вот эти вот нижние кубики попадаются на коррупции, и когда граждане предъявляют им претензии, они говорят: «Кто ты такой? Я здесь Эмомали Рахмон, я здесь Пешво, я решаю». То есть они дают взятку выше стоящему, тот дает взятку вышестоящему, все стекается в руки вот этого коррупционного, самого главного, который во главе угла. Эти все коррупционные звенья вот этой фигуры, это он построил эту пирамиду, коррупционную пирамиду, он на них опирается. Они говорят: «Я здесь Эмомали Рахмон, я здесь Пешво в этом районе, в этой области, в этом кишлаке, или там, я не знаю, вот это моя сфера, моя делянка», то ли это будет в сфере бизнеса, то ли это в сфере какой-то отрасли экономики или государственного управления, и они, каждый из них, считают себя маленькие ханы, маленькие царьки. Он построил коррупционную монархию с опорой вот на всех этих. Это он создал условия коррупционные, он заразил их всех. И он опирается на них всех. И вот эта вся больная, вот эта вот раковая опухоль, которая сосет кровь и жизнь на таджикского народа. Вы понимаете? Конечно, они подкупают его, встречают его, они собирают с людей, снимают последнюю шкуру, собирают, я не, если вы помните, и компоты собирают, деньги собирают с учителей, с врачей для того, чтобы встретить вот этого главного коррупционера. Для него поле асфальтируют, чтобы приземлился вертолет, вместо того, чтобы там посеять что-то, чтобы народ это ел на этом поле. Они его асфальтируют. Выброшенные деньги на ветер, он туда прилетит, может быть, еще через год или полтора или два, они будут ломать этот асфальт, чтобы вынуждены будут ломать этот асфальт, чтобы снова засеять там поле. Или это будет отнято у людей из экономики, вынута эта часть. И люди там не смогут ни пасти скот, ни что-то выращивать. Конечно, я с вами полностью согласен. Акнун инҷо як банди саволу ҷавоби барномаамонро хулосагирӣ мекунем, яъне аз ин мебарояд, ки ошкоро дар пеши чашми мардум, ошкоро дар пеши чашми мардум маънаван раисҷумҳури Тоҷикистон пора мегирад, яъне ошкоро маънаван, бидуни пул ё доллар ё евро ё чизи дигар не, бо маънавиёт пора мегирад ва ин ҳам пинҳонӣ нест. Дар пеши чашми мардум фасодкорӣ, як кори фасод дар пеши чашми мардум. Агар раисҷумҳур ба фасод даст намезадагӣ бошад, ҳамин кор агар фасод набошад, раисҷумҳуре, ки ба шиносоӣ ниёз надорад, ҳама ӯро мешиносанд, раисҷумҳуре, ки ба ягон реклама ниёз надорад, ҳама ӯро мешиносанд, ҳамчун раисҷумҳур ҳама ӯро эҳтиром мекунанд, пас вақте ки чунин аст, ба ӯ мадҳу сано хондан ҳам пора аст, ба ӯ пояндоза андохтан ҳам пора аст, ба ӯ чанд биноҳои фермаю дигар кошонаи ҳусну сартарошхонаю ин чизҳоро ҳам омода кардан, яъне як намуд пора аст, яъне дили ӯро ба даст овардан намешавад, ки дили ӯро масалан гирем, дар як ноҳия агар 150 ҳазор аҳолӣ зиндагӣ мекардагӣ бошад, ақаллан барои 1000 нафар ҷои кор кушодан агар раисҷумҳур лента мебурид, ин чизи дигар буд. Кошонаи ҳусн кушодан агар ягон комитети маҳалла максимум набошад, комитети маҳалла набошад, раиси ҷамоат, баланди баландаш раиси ҳукумати ноҳия, аммо меравад президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳеҷ ҷои кушодагӣ кушоданӣ нест ва ягон ҷое нест, ки бояд ба мардум нишон диҳад, ки ӯ кор карда истодааст, меравад, лентаи кошонаи ҳуснро мебурад биноӣ. Ана барои ҳамин ҳам инҷо мешавад гуфт, ки сардафтари ва сарлавҳаи асосии коррупсия ва фасод дар Тоҷикистон кирдорҳои ошкорои худи раисҷумҳури Тоҷикистон аст. Ва ин аст, ки вақте ки як нафар ошкоро ба ҳама нишон медиҳад, ки ба фасод даст зада истодааст, ба коррупсия даст зада истодааст. Анакнун саволи ман ин ҷо аст, ки оё шумо фикр намекунед, ки ба сабаби ҳамин забонкӯтоҳияш, ки худаш ошкоро ба фасод даст мезанад, наметавонад пеши фасодро бигирад? Ба ин чӣ мегӯед шумо? Посмотрите, некоторые полагают, что Эмомали Рахмон не в курсе, что он, возможно, огражден какими-то врагами, которые не дают ему всей информации о том, что происходит в Таджикистане. Это он приезжает в район, и ему пускают пыль в глаза, он разрезает ленточку цеха, швейного цеха, который не электрифицирован. Привезли туда за 2 дня, поставили швейные машинки, привезли этих женщин, которых он, возможно, уже видел. Этих женщин возят каждый раз вместе с ним. Значит, если мы допустим такую мысль, что он не понимает, значит, у нас во главе Таджикистана находится дебил, который не владеет ситуацией, не контролирует ситуацию, и который человек, не соответствующий своим служебным полномочиям. Но, скорее всего, Эмомали Рахмон, ну, я надеюсь, что он не полный дебил, что он понимает, он видит одних и тех же людей, которые его сопровождают, их переодевают, и он, наверное, понимает, что не может работать швейный цех без электричества, которое он продал в Афганистан? Он, наверное, понимает. То есть он сознательно играет в этом спектакле, пускает пыль в глаза людям, показывает это по телевизору. И те люди, которые его встречают, организовывают для этого этот фарс, этот спектакль, вместо того, чтобы создавать реальные рабочие места, они пускают пыль в глаза населению. Это совершенно, совершенно безответственная, совершенно бессмысленная игра, которая хорошим делом не закончится. Они друг друга обманывают, и все понимают, что это обман. И народ это видит и понимает, что это обман. Как только он улетает обратно, Эмомали Рахмон, визит заканчивается, этот домик ломают, это оборудование демонтируют, и нет никаких рабочих мест. Но в статистику они входят. Вот он открыл, и он потом в ежегодном послании говорит: мы открыли 500 тысяч рабочих мест. Где эти рабочие места? Как они могут существовать без электричества? Как они могут платить налоги? Где эти люди, которые работают? Фикция на фикции, фикция на фикции. Но это как, знаете, как при Чингисхане нижний маленький хан дает дань, лесть и так далее Чингисхану, и тот ему разрешает воровать на своем месте. Делай, что хочешь. Понимаете? Вот в чем дело. Бале, шумо худатон чӣ фикр доред? Масалан, гирем, инҷо мо як ниҳод дорем, Агентии зидди фасод, яъне ин агентӣ зидди фасод мубориза мебарад дар Тоҷикистон. Аммо соли 2006 ин агентӣ ташкил шуд, чуноне ки пештар ҳам дар ин бора чанд бор гуфта будем. Соли 2006 ин агентӣ ташкил шуд. Аз рӯзе ки ин агентӣ ташкил шудааст, яъне мубориза бо фасод, Тоҷикистон то рафт ба ботлоқи фасод, ботлоқи коррупсия ғӯтавар мешавад. Аммо ҳеҷ не ки ин агентии мубориза бо коррупсия Тоҷикистонро як камтар бошад ҳам аз ин ботлоқи фасод берун орад. Баръакс, пеш аз ташкили ин агентии Тоҷикистон як каме дар зинаҳои болотар, дар радаҳои болотар дар индекси фасод меистод, аммо баъд аз ташкили агентии зидди фасод Тоҷикистон якбора то рафт ба ботлоқи фасод ғӯта хӯрда мегирад. Ин барои чӣ аст? Ба фикри шумо, чаро чунин шуд? Ба ҷои он ки агентии зидди фасод биёяд, мубориза барад ва Тоҷикистонро аз ботлоқи фасод берун кашад, лекин то мерад, то гарданаш Тоҷикистон ба фасод ғӯта хӯрдааст. Смотрите, в нормальном государстве существуют такие структуры, в Таджикистане они тоже существуют номинально, которые должны бороться с различными видами преступности и контролировать соблюдение закона, как Министерство внутренних дел, как прокуратура. Ну, у нас даже этим занимается Комитет национальной безопасности, хотя это не его прерогатива. И в условиях, когда волкам поручено охранять стадо, добавляют еще одно ведомство, как агентство по борьбе с коррупцией, для того, чтобы дать ему возможность, этому агентству, больше воровать в этих условиях, потому что созданы правила игры. В созданных Эмомали Рахмоном правилах игры по-другому быть не может. Вы можете назвать агентство по борьбе с коррупцией, вы можете назвать агентство другими какими-то именами, но даже вы можете, можем, они могут создать агентство по борьбе с лестью там, и так далее, и так далее, и это агентство в условиях Эмомали Рахмона будет отличаться самой большой лестью в отношении, так сказать, тени Бога на земле. Просто такие созданы условия. Такие правила игры создал Эмомали Рахмон. Понимаете? В нормальных условиях, в нормальном государстве, в цивилизованном государстве такое агентство, как агентство по борьбе с коррупцией, в нем нет нужды. Потому что есть другие органы, которые выполняют, чья обязанность выполнять эти функции, дублировать, брать еще одного, создавать структуру нахлебника второго можно только вот в диктаторских режимах, который создал Эмомали Рахмон. Инҷо ман як чизи дигарро дар миён гузоштаниям. Бештари вақт ҳамин агентие ки мо номбар кардем ин тавр мекунад: ё муаллимро боздошт мекунад, ё кадом милисаи қаториро боздошт мекунад, ё духтурро боздошт мекунад, ки дар ин ҷо мардум чӣ коррупсия метиҳад, чанд пул метиҳад. Як зачёт истад 5 сомон, 10 сомон месиҳад барои донишҷӯ, ё як масалан гирем як дили духтурро ба даст гирифтанӣ шавад, ба кисааш 5 сомонӣ ё 10 сомонӣ меандозад, ё як дили милисаро, як участковойро ба даст гирифтанӣ шавад, 80 сомон, 100 сомон медиҳад. Барои чӣ коррупсионерони калон, наҳангони калонро боздошт намекунанд? Ва масалан гирем, агар 100 духтурро бо ришва боздошт кунад, пули як мансабдори калон ё вазир ё раиси кумита намешавад, пораи гирифтагиш намешавад. Як мансабдори калон, масалан гирем, ба наздики ба мо як нома омадагӣ буд барои он ки ба мактаб, ба сохтмони мактаб аз ҳисоби буҷа пул гузаронад, як махсус ниҳод будааст. 4,1 ҳиссаи пулро касе ки ҳамин тендерро мехоҳад ғалаба кунаду сохтмони мактабро бигирад, ба ҳамин ниҳод 4,1 ҳиссаи пули мактабро ваъда мекардааст. Агар фарз кардем сохтмони як мактаб 1 миллион доллар бошад, касе ки ҳамин мактабро месозад 750 ҳазор долларро мегирад, 250 ҳазор долларашро ба ҳамун ниҳод медиҳад то ин ки дар тендер ӯро ғолиб шуда эълон кунад ва ҳамун ба сохтмони мактаб машғул шавад. Барои чӣ ин гуна наҳангонро боздошт намекунанд ва ин гуна наҳангонро аз ҳисоби командаи худ ихтиёр мекунанд? Яъне бубинед, аксарияти амалдорони калон аз як маҳал, аз як ноҳия, аз як авлод ҳастанд. Аксарияти наҳангони калон, амалдорони калон, мансабдорони калон аз як авлод ҳастанд. Ино мебиёянд, як ниҳод ташкил кардаанд, агентии зидди коррупсия, фақат сари корашон бо кормандони қаторӣ, бо муаллими мактаб, муаллими коллеҷ, муаллими донишгоҳ ё духтури ноҳия ҳамин тавр аст. Но ведь не зря в народе агентство по борьбе с коррупцией называется агентство по коррупции. Даже просто говорят коррупция. Он работает в коррупции. Значит, это агентство создано для не против коррупции, а для защиты коррупции. Для защиты главных коррупционеров, для защиты самого главного коррупционера и всех его, так сказать, товарищей по банде, по организованной коррупционной преступной группировке. Это агентство служит для защиты вот этих коррупционеров. И для того, чтобы показать видимость работы, конечно, они могут атаковать, нападать только на беззащитных, на учителей, на врачей, на дихкан, на мелких, средних предпринимателей, те, которые не связаны с семьей, у которых нет там каких-то того там или своей руки. Лохматой, волосатой. Но кроме того, конечно, это агентство по борьбе, так называемое агентство по защите коррупции, оно имеет свою дань. Оно имеет свою дань, им очертили какой-то круг, какой-то сектор, который они могут доить более или менее какие-то крупные, ну не крупные, но средние, так сказать, предприниматели, с которых они могут собирать дань. Но с ними они предпочитают договариваться, брать взятку, да, и предпочитают договариваться. А с мелкими, ну как, о чем можно, разве может их удовлетворить эта мелкая взятка, так сказать, от имени учителя или врача? Конечно, нет. Но для статистики они преследуют их и сажают даже, штрафуют и сажают. То есть народ получается под двойным и тройным гнетом. Акаи Темур, инҷо ман мехоҳам аввал ба тамошобинони азизи гиромӣ муроҷиат кунам, ки хоҳиш мекунам, тугмаи лайкро пахш кунед, то дигарон низ ворид шаванд, ва хоҳиш мекунам, ссылкаи навор, пайванди наворро ба дигарон фиристед, то онҳо низ пайваст шаванд, ки имрӯз ниҳоят барномаи мо ниҳоят ба як масъалаи муҳим дахл карда истодааст. Ва акаи Темур, ба мо як бародар занг заданд, занги он касро қабул мекунем ва он касро ба баҳсамон ҳамроҳ мекунем, агар шумо розӣ бошед. Бифармоед зангро, бо иҷозаи шумо. Алло, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракоту. Шумо дар пахши мустақими барномаи «Фардои Тоҷикистон» ҳастед. Мешунавам, шинохтам, акаи Фарҳод Одинаев, бифармоед. Аз шумо барои чунин барнома, ташкили чунин барномаҳо, ба акаи Темур ҳам салом ва ба бинандагони тамоми шабакаи ютубии шумо ва телевизиони салом мерасонем. Ташаккур ба шумо. Бифармоед, дар ҳамин барномаи имрӯзаи мо, ки мо дар бораи коррупсия суҳбат карда истодем, чӣ гуфтанӣ ҳастед? Рости, ман мехостам пеш аввал як чанд нуктаро барои шумо каме рӯшанӣ андозам, ки дар Тоҷикистон маъмулан бо ин номе ки ҳозир ҳаст, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, аз 10 январи соли 2007 бо ин ном фаъолият мекунад, кор мекунад ва раиси ҳозираш ҳам ки Султонзода Сулаймон Саид аст. Бубинед, дар ба фикри ман, дар ин муҳлате ки аз 2007 ин ҷониб махсус бо зидди коррупсия мубориза бо ин ном, яъне бо ин номи баланд ташкил кардану бо қарори раиси ҷумҳур ва мубориза мебаранд, мо чӣ дастовардҳои инҳоро медонем? Яъне киҳоро инҳо тавонистанд коррупсияшонро дар сатҳи давлатӣ, дар як сатҳи баланд ошкор карда бошанд? Аслан чанд нафар аст, унам бо ҳамаш пӯшида аст, яъне ки ҷомеаи шаҳрвандӣ аслан аз кору фаъолияти коррупсия аслан хабардор нест. Чун чанд сол қабл, вақте Рустами Эмомалӣ буд раиси коррупсия, баъзе боздоштҳои баландпоя буд, мисли боздошти се муовини, ба фикрам, ду ё се муовин Ятимовро, Самими Ятимовро боздошт карданд, Кумитаи амнияти миллиро. Он боздошти онҳо то куҷо рафт, чӣ шуд, аслан хабаре нест, ягон хабари баъдӣ дигар чизе нест. Ва чизе аз ҳама муҳими дигараш ин аст, ки агар ёд дошта бошед, акаи Темур хуб ёд доранд, дели ҷиноятӣ ки бар зидди Зайд Саидов шуда буданд, онро ҳам коррупсия мебурд ва он следователе ки ин делро мебурд, баъдтар боздошт шуд аз тарафи амнияти миллӣ. Яъне дар Тоҷикистон мисли ки кумитаҳое ки ҳаст, назорати давлатӣ, агентии зидди коррупсия, кумитаи амният, вазорати кори дохила, байни ҳам як мубориза мебаранд. Ин як аҷоиб аст, вале ҳар муборизае ки байни онҳо меравад, барои ҷомеа пӯшида аст, то ҷое намерад. Яъне ки як нафар боздошт мешавад, то куҷо амалӣ он нафар суд шуд, нашуд, ҷазо гирифт, нагирифт, чизе маълум намешавад. Ба хотири ҳамин ман чӣ гуфтаем, масалан, ман чӣ мехостам бигӯм: назорати антикоррупсия, назорати корҳои дохила, амният ҳоло бештар бо як худнишонтӣ дар назди раисҷумҳур машғуланд, оне ки аз кори реалие ки барои ҷомеа коре кунанд. Ман фикр мекунам, инҷо як чиз гуфтанӣ ҳастам. Ман фикр мекунам, инҷо на фақат корнишондиҳӣ ба раисҷумҳур аст, балки фикри ман ин ҳаст, ки раисҷумҳур ҳамин агентиро ташкил кардааст, то ин ки ба ҷомеаи ҷаҳонӣ нишон диҳад, ки зидди коррупсия мубориза бурда истодааст. Ман ин хел фикр мекунам. Манам дақиқан барои қабул дорам ин суҳбатҳои шуморо, чун дар кишварҳои маъмулан шӯравӣ ё ки ҳамон хеле мегӯянд, кишварҳои третий стран, ин як чизи маъмулӣ аст. Дар он ҷо коррупсия аст, вазоратҳои номҳои баланд дорад, вале дар амал кор нест. Дар амал чи аст? Мо мебинем, ки дар амал тамоми ҳар сола, агар ки назар кунем фасодро дар Тоҷикистон, коррупсия дар сатҳи болое аст. Дар Вазорати маориф коррупсия дар сатҳи болотарин аст, яъне ки дар ҷои аввал Вазорати маориф меистад, дар ҷои дуюмро ишғол мекунад Вазорати корҳои дохила, яъне он ГАИю органҳои дахлдори ин. Яъне ин ба чӣ меорад, мерасад? То он вақте ки коррупсия дар Тоҷикистон вуҷуд дорад дар сатҳи раҳбарияти олии кишвар, дар сатҳи вазоратҳо, Тоҷикистони мо ба ҷое намеравад, пешрафт намекунад. Ва ҳоло ҳам ки ҳукумат дар душмани худ мухолифинро мебинад, ба фикри ман, душмани асосии ҳукумат ин коррупсия аст. Душмани асосиро ҳукумат худаш сохтааст бо ин ниҳодҳое ки дорад, бо намедонам, бо он номҳои баланде ки доранд. Фикр мекунам, чунин аст. Бале, бубинед, мо барнома гузарондем, барномаи «Фардои Тоҷикистон», дар бораи коркард ва истеҳсоли пахта ва содироти он як барнома гузарондем. Мардум гуфтанд, ки мо гуфтем, барои чӣ дар Тоҷикистон пахта ҳамчун ашёи хом содирот мешавад? Мардум гуфт, тамошобинони мо, ки бо мо тамос гирифтанд, дар барнома ширкат карданд, гуфтанд, ки сабаби асосии ин коррупсия аст. Вақте ки мо дар бораи мактаб, умуман системаи маориф як барнома гузаронидем ва гуфтем, барои чӣ маориф пеш намеравад, соҳаи маориф пеш намеравад, мардум гуфтанд, сабаби асосии ин коррупсия аст. Вақте ки мо ҳафтаи гузашта дар бораи металл ва сангҳои қиматбаҳои Тоҷикистон, коркард ва истеҳсоли он ва содироти он суҳбат кардем ва гуфтем, ки барои чӣ бо вуҷуди доштани 93% кӯҳсор, 93% мо кӯҳсор дорем, лекин раисҷумҳури Тоҷикистон бо каду селфи мекунад? Дохили ин батни кӯҳсор, 93% кӯҳсор пур аз ганҷинаҳо ҳаст, ёқуту алмосу дигар ва ҳоказоҳо, сангҳои қиматбаҳо, тиллову нуқраву дигар ва ҳоказоҳо, лекин ҳамагӣ 7% мо замин дорем дар Тоҷикистон, раисҷумҳур кадуро бардошта селфи мекунад. Яъне ифтихораш як лаъли Бадахшон не, нуқра не, тилло не, алмосҳои ин сарватҳои беҳтарини рӯи дунё, ки дар Тоҷикистон аст, он не, кадуро гирифта селфи мекунад. Яъне шояд агар аз лаъли Бадахшон раисҷумҳур як ангуштарин медошт, бо ҳамин ангушта, бо қимати ҳамин ангуштаринаш метавонист, ки тамоми кадуи Осиёи Марказиро харад, лекин кадуро гирифта селфи мекунад. Як ангуштаринаш бас буд, ки тамоми кадуи шояд Осиёи Миёнаро харад, ё ҳамун 5 килои санге, ки дуздида буданд, бурданд, дар Санкт Петербург музеяш монданд ва баргардонданд, ҳамунам бас аст, ки чӣ қадар Масалан, нишони дороии Тоҷикистон бошад, лекин раиси ҷумҳури мо бо каду селфи мекунад. Ҳамин ҳам гуфтанд, ки дар ҳамин барнома ҳам гуфтанд, ки сабаби асосии пеш нарафтани мо ва мардум бой нашуданаш ва ин сарватҳоро кор фармудан натавонистанаш ин коррупсия аст. Ин коррупсия худаш чӣ будааст, ки ҳар ҳама соҳаро мисли як зарпеч печонида гирифтааст, мисли як вабо будааст, ки кишвари моро намемондааст пеш равад. Ва ман инҷо ба як чиз мехоҳам дахл кунем ҳамроҳ ва бигзор тамошобинони гиромӣ, ҳар касе ки мехоҳад ба ин баҳси мо ҳамроҳ шавад, ҳамроҳ баҳс мекунем, ҳамроҳ суҳбат мекунем бо акаи Темур. Инҷа Фарҳод Одинаев пайваст шуданд. Ин кас ҳам яке аз фаъоли сиёсӣ ва яке аз шахсони шинохтаи кишвар ҳастанд. Ҳамроҳ баҳс мекунем. Ҳар касе ки мехоҳад пайваст шавад, ба навбат марҳамат, занг занетон, пайваст шаветон. Ман инҷо мехоҳам инро бигӯям, ки вақте ки агентии зидди фасод ташкил шуд, чаро агентии зидди фасод? Номаш агентии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсия аст. Мубориза бо коррупсия бурда истодӣ, чаро вақте ки як шоир тамаллуқ мекунад, шеърашро ҳамчун пора ба раисҷумҳур мебахшад, чаро ӯро ҳамчун пораде ва раисҷумҳурро ҳамчун порагир дастгир намекунӣ? Масалан, гирем, як раиси ноҳия ба замини гандумзор вақте пояндоз андохта мебарад ба раисҷумҳур, ин эҳтиром нест. Эҳтиром ин хел масхарабозӣ намешавад. Айнан ин пора аст, пораи раиси ноҳия аст, то ин ки ӯро хафа накарда гусел кунад, омад гусел кунад. Мактаббачагоне гуфтанӣ будам, дар чати ман дусе нафар аллакай навистанд, ки чӣ гуфта истодаӣ, чӣ мегӯӣ. Ҳамин нафароне ки дар чати ман нависед, ки чӣ гуфта истодаам, хато мегӯям, бифармоед, занг рақамҳои мо дар навор нишон дода шудааст, ба рақам занг бизанед, ошкоро бигӯед, ки мо хато гуфта истодаем ва далелатонро биёред ба миллат, ки ҳамин коре ки ҳукумати имрӯза мекунад, дуруст аст ва ҳамин ба фасод даст назада истодааст. Дар воқеъ агентии зидди фасод дуруст кор карда истодааст ва Тоҷикистон дар ботлоқи фасод ғӯта нахӯрдааст. Ва инро шумо биёед, ба чати ман нанависед, биёед, собит кунед, занг бизанед, занг бизанед, бигӯед, ки ту хато мекунӣ, далели мо ин аст, далели мо ин он аст ва шумо доред нодуруст кор мекунед. Касе занг зад, бифармоед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ баракоту. Шумо дар барномаи Фардои Тоҷикистон дар пахши мустақимед. Салом ба тамоми тамошобинони канали шумо. Ва алайкум ассалом. Акаи Фарҳод, аз алоқа дур нашавед. Акаи Темур, шумо нест ва ҳамин хел баҳсро давом медиҳем. Бифармоед. Ну, чизе шумо гуфтед, туғри аст, 100% туғри аст. Ин насчёти коррупсия, Тоҷикистон аз ҳама зинаи боло, максимальная касб кардагай, а ин боло мумкин ба ҳамун об мегӯн, аз боло лояй, аз ҳамун боло соф кара фароем аз боло. Масалан, чӣ гуна аз боло? Киро аз боло? Роҳи аз боло соф кара фаромаданаш чӣ гуна аст ба фикри шумо? Шумо ки, масалан, ҳозир пешниҳод кардед, гуфтед, ки аз боло соф кара бояд фаромад. Аз боло вақте ки як пешниҳод шуд, шояд фикр мекунам, ягон барномае доред, ягон фикре доред, ягон назаре доред, ки чӣ гуна метавон аз боло фасодро соф кард. Аз боло фасод, ҳаромхӯри асосӣ, коррупсионери асосӣ Раҳмонов. Значит, аз Раҳмонов сар карда фаромадан дар кор. Ҳамин Раҳмонова холӣ кунем, як одами ба ақл, ба савод, ба илм, ба дин агар монем, ҳамин лидер чӣ намуде бошад, дальше мегирад. А так мо зидди фасод отдельно ҳуй кунем, зидди бояд тай дигараш отдельно ҳуй кунем, ҳамаш только кора бад мекунам, бад карда, бад карда мефурон, ягон кори хуб намекунам. Ягона роҳмон мо як давлати халқӣ сохтан намон дар кор, ки давлат дар дасти халқ бошад, на дар дасти Раҳмонов, на дар дасти оилаи ӯ. Ин замини моай, ин давлати моай, ин давлати май, ака, ин давлати туай. И санг, и пахта, пахта аймай, пахта ай туай. Ин меросӣ омадагӣ нестай, ай оташ омадагӣ нестай, ай бош омадагӣ нестай. Чикор кунем, ки ҳаминро тамоми мардум фаҳманд? Ҳаминро чикор кунем, ки тамоми миллат дарк кунад ва тамоми миллат ин талабро кунад, ки ин моли ман аст, санги қиматбаҳо моли ман аст, пахта моли ман аст? Як бори дигар ҷавоб саволро. Ман мегум, чӣ кор кунем, ки ба фикри шумо чӣ кор бояд кунем, ки мардум инро дарк кунад ва талаб кунад, ки моли, яъне моли худашро соҳиб бикунад ва аз ҳукумат талаб кунад, бигӯяд, ки тилло моли ман аст, нуқра моли ман аст, сурма моли ман аст, алмос моли ман аст, лаъли Бадахшон аз ман аст? Чаро ту ҳама фоидаро мехӯрдаӣ? Аллоҳ ҷазои хайратон диҳад шумо, муборизо. Бо ба мисли шумо ҳастанд несколько канало. Шумо чашми миллата ҳуй мекунед. Бояд мо да вақт дар корай, хеле вақт мо тратить кардем, 30 сол ғулом шудем, не ки камтар дига вақт дар корай. Бояд мо фаҳмонем халқа, фаҳмонем халқа, ки мо бедор шавем, мо ғулом нестем. Мо бояд хештека сартем тамоми интернета, тамоми сайтҳои тоҷикида, ки мо ғулом нестем, мо ақл дорем, мо давлат дорем. Ин давлат ай Раҳмонов нестай, мероси уда нестай, и уда намемонад. Мо давлати демократии халқӣ сохта мехоҳем. Бале, бародарони азиз, инҷо чанд занги омада истодааст ва занги дигарро қабул кунем. Саломат бошед, амакҷон. Бифармоед. Ташаккури зиёд ба шумо, бениҳоят фикрҳои ҷолиб гуфтед. Лаббай. Алло. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракоту. Бародари азиз, мо шуморо мешунавем. Мо дар мавриди ҳамин мавзӯи имрӯза мехостем суҳбат кунем, агар иҷозат бошад. Бифармоед, бифармоед. Қабл аз он ки суҳбатро шурӯъ кунем, мехостам аз маснавӣ як қиссаро ба ёд биёрам. Вақте ки се то шағол мераванд ба бозор ба дуздӣ, як шағол ногаҳон дар хуми ранг мезанад. Вақте ки рангӣ мешавад, ба дигар шағоло мегӯяд, ки ман товус шудам, ба дуздӣ намеравам. Вай шағолҳо мегӯянд: о бародар, мо шағолем, биё бирем дуздӣ, субҳ рӯшан мешавад. Мегӯяд, ки не, ман товус шудам, ба боғ, ман дузд нестам. Ман мехостам бигӯям, ки бо як товус шудан одам наметавонад роҳбари як давлату ҳукумат бошад. Ҳамун бародаре ки қабл аз мо суҳбат кард, сухани хуб гуфт, ки шоҳи дуздон ҳамин худи раиси ҷумҳур аст. Агар мо нигоҳ кунем, дар дастгоҳи президентӣ Асадулло Раҳмон ва Озода Раҳмон ҳамаи вазифаҳои калидии ҳукумат бо таври ришва тақсим мешаванд. Бале. Баъд ин як паҳлӯ. Дигар як паҳлӯи дигар, агар нигоҳ кунем, худи мардумам мо инҳоро муқассир, бояд муқассир бошанд мардуми оддиам, барое ки аз мардумам хеле чизо вобаста аст. Мардум вақте ки пора надоданд, ришва надоданд, фасод худ ба худ чизаш кам мешавад. Масъалаи муҳим ин аст, ки фасод дар ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон хеле шадид реша давондааст. Бидуни фасод ягон кор анҷом намеёбад. Бале. Ҳалли мушкили ин зид гуфтед. Гуфтед, ки бояд барои зидди фасод мубориза бурдан бояд мардум, гуфтед, пора надиҳанд. Баъд аз он гуфтед, ки бидуни пора дар Тоҷикистон ягон кор ҳал намешавад. Инро чӣ гуна метавон фаҳмид? Инро ман метавонам инҷурӣ барои шумо бигӯям, ки афкори умуми ҷомеаи Тоҷикистони имрӯза, яъне асири ҳамин фасод ҳастанд. Бале. Мардум аз ҳаққи оддии худ, аз бораи камсаводӣ, аз ҳаққи оддии худ дифоъ карда наметавонанд, намедонанд, ки бояд чӣ тавр кор ҳал шавад. Масалан, як ариза менависад ягон додгоҳ, додрас ё мадраса ё бемористон, он пеш намеравад. Мардуми бечораро овардан, ба ҳамин ҳолат қарор доданд. Албатта, худи ҳукумат гунаҳкор аст. Бозам мардум метавонанд аз ин Хиёбони фасодзада бо як азобҳои шадид берун биёянд. Фақат танҳо роҳаш, ман инро дар роҳи инқилоб мебинам, инқилоб. Бале, шумо аз хат дур нашавед. Ман инҷо ба коршиносамон акои Темур мехоҳам дар ин бора бипурсам. Аз хат дур нашуда истед, акаи Темур. Ба ин фикри, ки ба мо тамос гирифтанд ин бародар, шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Роҳи ягонаи халос шудан аз фасод, яъне фақат инқилоб аст? Ташаккур барои саволтон. Инҷа бубинед, як чиз илова кардани дорам. Сам принцип подбора кадров, профессиональных кадров. Те, кто сегодня, я не вижу сейчас комментариев, там наверняка есть фабрика Джавоб, фабрика троллей, которые пишут, что мы, может быть, не правы, а они правы. Я хочу им задать вопрос: есть ли у них на памяти, помнят ли они хоть раз, чтобы кто-то из членов правительства, из профессионалов каким-то образом критиковал Эмомали Рахмона или критиковал правительство, работу правительства, выразил несогласие потом по тому или иному вопросу. Если мы, допустим, возьмем за основу то, что наше правительство, таджикское правительство, состоит из профессионалов, и то, что профессионалы эти высококвалифицированы и знают свое дело, и это значит, что между профессионалами могут быть разные взгляды на то, как должно развиваться государство, как должна развиваться экономика и так далее, разные взгляды на разные вопросы, и значит, между ними должны быть какие-то дискуссии. Слышало ли общество о таких дискуссиях? Слышало ли общество о выражении несогласия с тем или иным решением власти, правительства? У нас Эмомали Рахмон возглавляет как государство, так и правительство. Это разные структуры, да? Никто из нас не слышал ни по поводу повышения цен на связь, мобильную связь, ни по поводу сим-карт, ни по поводу паспортов, ни справок, которыми занимается Форос и так далее. Ни один член правительства не выразил несогласия в связи с какими-то неправильными, неверными, незаконными, ошибочными действиями руководства. Таким образом, мы приходим к выводу, что подбор кадров происходит не по принципу профессионализма, а по принципу лояльности. Значит, подбор кадров. И это само отвечает на вопрос, почему все гениальные руководители у нас из одного района, из одного кишлака. Почему другие кишлаки не рождают гениальных руководителей, другие районы, другие области не рождают таких успешных, гениальных руководителей или бизнесменов. Бале, шумо ба саволи ман ҷавоб нагуфтед. Да, я возвращаю, я иду к этому вопросу. Значит, потому что эта структура власти построена по принципу лояльности. Значит, если среди этих людей, которые служат лояльности этому главному коррупционеру, найдутся порядочные профессиональные люди, которые предпримут необходимые шаги для изменения власти, это будет лучший вариант, бескровный вариант. Но международная правовая практика, статьи Конституции США, Конвенции ООН позволяют народу В случае, если исчерпаны все другие способы воздействия на власть, восстать против тирании, против деспотии, против диктатуры. Есть такое право у народа. Это право закреплено за международными законами. Поэтому, если у народа не останется другого пути, кроме как кардинального изменения ситуации в Таджикистане, когда народ выступает в качестве врача, который вырезает онкологическую опухоль, то народ должен воспользоваться этим своим правом. Он имеет на это право. Ташаккур ба шумо. Инҷо бародар Фарҳод Одинаев низ ба мо пайвастанд ва хоҳиш карданд, ки ба ин савол он кас ҳам ҷавоб мегӯянд. Бифармоед, бародар Фарҳод Одинаев, фаъоли сиёсӣ, рӯзноманигор. Бале, ташаккур, Шавкатҷон. Ман бо ин бародаре ки ҳози суҳбат савол додам, суҳбат кардан, хеле мувофиқам, розӣ ҳастам. Чаро? Бубинед, мо агар мисол биёрем аз кишварҳои пасошӯравӣ, аз кишварҳои пасошӯравӣ мисли Гурҷистон, Грузия, кишвари фасодзадае набуд дар минтақаи пасошӯравӣ, вале бубинед, баъди омадани Саакашвили, баъде ки Шеварднадзе рафту Саакашвили омад, унам бо роҳи инқилоб, ӯ бо ихтиёри худаш нарафтааст, як дигаргуниҳои ҷиддӣ дар онҷа амал омад. Саакашвили тавонист коррупсияро аслан дар Гурҷистон аз байн барад, яъне як иқтисоди стабильный дар он ҷо роҳандозӣ кунад. Ҳоло ду се ду президент иваз мешавад, ин президенти сеюм аст, ки иваз мешавад дар Гурҷистон, вале он шакли, он сохторе, ки Саакашвили сохт, дигар он бо маъмулӣ рафта истодааст. Яъне ки барои мо як раҳбари ҷадид, як раҳбари бо принсипҳои озодӣ ва принсипҳои ташкил кардани як шакли дурусти ҷумҳурӣ ё ки намедонам, кишвари демократӣ лозим аст. Ва ман дақиқан бо ин бародар розӣ ҳастам, ки илоҷи дигар аз он ки, яъне ки бе як таҳаввулоти ҷиддӣ намешавад. Ин раҳбарони пасошӯравӣ, чи Тоҷикистони мо аст, хуб, дигар ҳар кишварое ки ном нагирем, ҳама бо ин фасоду бо ин диктатурӣ дигар одат карданд, бе ин наметавонанд. Онҳо омодаи дигаргунӣ нестанд ва бо ҳеҷ ваҷҳ намекунанд. Ба хотири ҳамин мо ғайр аз он як таҳаввулоти ҷиддӣ дигар роҳе надорем, роҳе вуҷуд надорад. Ташаккур ба шумо, бародари азизе, ки дар хати алоқа будед. Шумо садои моро мешунавед? Бале, мо садои шуморо мешунавем. Бисёр хуб. Ягон чизи дигар гуфтанӣ ҳастед? Бале, ман бо ин бо гуфтаҳои коршиноси дуюм, ки алон суҳбат карданд, 100% мувофиқам. Шумо нигоҳ кунед, кишвари Гурҷистон дар яке аз кишварҳое, ки фасодзада буд, онҳоро роҳбарони ҳамин воры в законе ё ки дуздои қонун идора мекарданд. Вақте ки ҳамин оқои Саакашвили омад, то ин фасодро решакан накард, ягон тағйироте ба вуҷуд наомад. Ҳатто мо шоҳидони он ҳам ҳастем, ки бисёр рафиқомон барои тафрид ё ки истироҳат ба кишвари Гурҷистон мераванд, дар он ҷо кормандони бозрасӣ автомобилро намебинанд, барое ки онҳо ҳамаш ҳамун як намояндаи коррупсионер буданд, онҳоро аз байн бардоштанд. Танҳо ягона роҳи ин аст, ки инқилоби бидуни хун ва як таҳаввулоти хуб оварда расондани мардуми кишвар бидуни табаддулот, барое ки онҳо то оринҷ дастошон дар хун ғарқанд, дар фасодам ғарқанд, дар хеле ҷиноятҳои сангин онҳо шомил ҳастанд, дасткорӣ доранд. Ҳеҷ вақт онҳо бо аз ин системае, ки дуруст кардан, ба роҳатӣ намехоҳанд берун бароянд. Ино фақат мардум бояд бо тариқи инқилоб як табаддулоти, як дигаргунӣ ба бор биёрад. Бале, бисёр хуб. Мо занги дигарро қабул мекунем. Ташаккур ба шумо, ки дар барномаи мо ширкат кардед. Умедворам, дар барномаҳои дигар низ ҳамин хел фаъол хоҳед буд. Мамнун, худоҳофиз. Саломат бошед. Занги дигарро қабул мекунем. Лаббай. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Шумо дар барномаи «Фардои Тоҷикистон» ҳастед, садои шуморо мо мешунавем. Бифармоед, чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ман мехостам ҳамроҳи шумо, баҳси шумо ҳамроҳ шавам, агар мумкин бошад. Бифармоед. Шавкат. Бифармоед. Инҷо устод Темур Вархӣ иштирок доранд, агар мумкин бошад, хай, манам ба забони русӣ, барои нашавад ки фақат тоҷикӣ. Майлаш, бигзор, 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 чунки аксарияти мо аллакай худи шароит чунон моро маҷбур кардааст, ки аксарият забони русиро мефаҳмидагӣ, медонистагӣ шудагӣ ҳастем. Ва ман ҳам, чунки барномаамон барномаи бо забони тоҷикӣ аст, кӯшиш мекунам ҷавоби худро бо забони тоҷикӣ ба шумо ироа кунам, агар розӣ бошед. Ман мехостам як ба забони русӣ, хай, майлаш. Устод Тимур Вархи, можно на русском я? Пожалуйста, пожалуйста. Я тоже как-то, да. Это вы то, что говорите, коррупция, не коррупция, это даже вот если посмотреть, иногда смешно, да, даже вот вы сами, наверное, читали Латифа, там другие, там, когда у нас не коррупция, это воровство открытое, думаю. Даже анекдот Ходжа Насреддин все мы читали, да? К нему домой зашли, а он спрятал в сундуке, и жена говорит: «Что ты не смотришь, что вот зашли воровать?» А он стыдно, что он дом зашли, ничего не найдут. Или другой анекдот. Это вот действительно анекдот у нас получается. А это наш Пешво взял, это анекдот сделал былью, да? Раньше вот сказками не верили, но сейчас анекдот придется верить. Еще вот поймали, ну, это, наверное, стыдно будет, но жену поймали с мужиком, да, и говорит, Пешво пришел, допустим, говорит: «Вы что, мне верите или своим глазам?» Я уже не знаю, как говорить, но, честно говоря, смех, да, весь народ, мир смотрит на нас. Это вот вы говорите, коррупция надо как-то, да, уничтожать. Это Пешво, он придумывает там какие-то анекдоты. Мы уже народ, к народу, простому народу идешь, все на все глаза закрыты, потому что и бьют, и уничтожают, и все, что хотят, да. Он вот взят, как, допустим, при Каримове взял дочку один раз. Одного взято, не надо посадить, просто вот сказать: «Больше не сделай», да, публично. Вот все, это коррупция, думаю, конец будет. Или если я не прав, ну, скажите, пожалуйста. Бисёр хуб. Акаи Темур, фикри шумо дар ин бора чи аст? Я полностью согласен, это доходит до смешного, до анекдотов, и народ уже смеется над, мы все знаем, и над Бек Зугур, и Нуридин Саид, и другие подобные грамотеи и академики, воруют даже диссертации, воруют слова, воруют мысли, потому что у них в голове ничего нет. У них нет идеологии, которую они могут предложить государству и народу для развития. У них единственный лозунг – это «Бухубегард». И это начинается с самого верха. С самого верха. Конечно, вы посмотрите, Эмомали Рахмон спускает для парламента постановление об освобождении от налогов. Кого освобождает от налогов? Бега Зухурова освобождает от налогов, Асадулло Хасанзода освобождает от налогов, значит, Фароз своего зятя освобождает от налогов, платную дорогу другого зятя освобождает от налогов. Налоги где возьмет, как может жить государство? Это все следствие коррупции и семейного клана. Это преступная коррупционная группировка, которая сидит на шее государства. Налоги должны платить простые люди, и из этих налогов они выкачивают, он получает фонд имени, значит, Пешво, получает отчисления от этих налогов. Помимо того, что они воруют в наглую, напрямую, и не платят ни налогов, не платят долг. Этот долг, который они взяли у Китая, Деньги на строительство платной дороги не возвращают. Значит, народ, на шее народа этот долг, налоги на шее народа, и еще народ платит, содержит этих воров. Они живут за счет налогов этого народа. Конечно. Инҷо нигоҳ кунед, акаи Темур, ҳаминҷо шумо пешво, пешво гуфта гап задед. Ман фикр мекунам, ҳам пешво гуфтанам худаш коррупсия аст. Конечно, конечно. Я имею в виду, конечно, в кавычках. Я имею в виду в кавычках. Ҳаминҷо як чиз ҳаст, ки нигоҳ кунед, ҳамин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ, ҳамаи ҳаминҳо пораҳои маънавӣ ҳастанд. Я с вами полностью согласен. Ҳамаи ҳаминҳо пораҳои маънавӣ ҳастанд. Нафаре ки ҳамаи ҳамин пораҳои маънавиро, гуфти русҳо, нагло дар пешгоҳи миллат аз миллат мегирад, вақте ки нафари рақами яки аввал бо имзои худаш розӣ аст, ки қонунан ӯро ба ӯ пора бидиҳанд, пораи маънавӣ бидиҳанд ва бигӯянд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ӯ порахӯр аст. Дар кишвари демократӣ аз президент дида болотар унвон нест барои нафари аввали кишвар. Аз дар кишвари демократӣ аз президент дида дигар болотар унвон нест. Барояш кифоя аст бигӯянд муҳтарам президент ё муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Аз ин зиёдатиаш пора ба Эмомалӣ Раҳмон аст. Яъне дар рӯ ба рӯяш мардум, амалдорон, мансабдорон, касоне ки барои пешвозии ӯ омода мекунанд, дар рӯ ба рӯяш ба ӯ пора медиҳанд, ӯ пораро ошкоро, нагло дар пешгоҳи миллат қабул мекунад. Но я могу добавить. Занг задед, нафаре ки ба мо занг задед. Я могу добавить, что Эмомали Рахмон не является легитимным президентом. Мы не можем его называть даже президентом. Он был президентом только два срока законно. Все остальные сроки он узурпатор. Он украл. Украл у народа власть, и он присвоил себе это звание и президента, и так далее, и так далее. Он не является президентом законным, и он нелегитимный. Акай Тимур, можно еще я добавлю? Бифармоед, бифармоед. Да, конечно. Вот я к чему этот, ну, пример привел, Латифа, да, Ходжа Насридин. Вот сейчас вот обидно, я простой мигрант, хотя имею два-три высшее образование и как-то и с политикой сталкивался, в комсомоле бывшем работал. Но дело в том, что я вот в России, он простой рабочий, я строитель. Не, вот к нам, вот что обидно, к нам, нас нету, да, к нам заходят, ему банку огурцов подавай или тыкву подавай, выставка, пешво придет, как вы сказали. Ну вот это уже не знаем. Я уже команду дал своим семье, да, спрячьте старшему сыну, спрячьте там в сундуке. Пускай что хотят, забирают. Наверное, больше выхода нету. Или слишком я... Это на самом деле так. По всем домам у них сантиметры. Не хочу, я не могу, извините, не могу своих родственников позвать. Недавно у меня покойный отец умер, я здесь, в России, нахожусь. Не мог поехать, но зато я хотел барана зарезать, он вообще сантиметрами ходят. Вот. Понимаете, как это? Вот до слез обидно, но, честно говоря, мы для этого образование получали. Я после восьмого класса и пошел в техникум, потом университет. Все, образование есть, но мне там работы не дадут. Коррупция, я должен быть, ну, это лаганбардор, пешво или не знаю как. Но это все ладно, нам не надо, это не работа, я уже аз баҳраш гузаштем. Но, понимаете, дело в том, что они уже наглую заходят и забирают то, что хотят. Разве так Ташаккур ба можно? шумо. Мо занги дигарро қабул мекунем. Ташаккури зиёд ба шумо, хеле суханҳои дахлкунанда ба мавзӯи имрӯза гап задед. Оқои Нуриддин Саид, оқои Бексабур, тарзу усули гапзаниро ёд гирифтед бо забони русӣ? Ҷои ҳамин нафароне ки ҳозир дар муҳоҷират ҳастанд, бо фасод шумо банд карда истодед. Нангатон бод, шарматон бод, шуморо ёд гиред. Занги дигарро қабул мекунем. Алло. Алло, гӯш мекунам шуморо, бифармоед. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Умедворам, сиҳату саломат ҳастед ва корҳоятон хуб аст. Ҳамаш хуб аст. Бидуни муқаддима ба мавзӯъ дахл кунем. Мавзӯъ коррупсия, фасод дар Тоҷикистон аст. Албатта, ман ҳама барномаҳои шуморо пайгирӣ мекунам. Ман ба шумо дар комментарио як савол низ уҷо навистам, ки савол гузоштам, ки ба фикри шахсан худи шумо, ба фикри устод Барқӣ, ҳамин барномаое ки шумо пайгирӣ мекунед, дар барномаатон баррасӣ менамоед, оё ягон таъсире мерасонад ба ҳамин ҳукумати ҳозирии Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки ягон роҳи дигари ҳал дорад? Ташаккур ба шумо, дар хати алоқа бошед. Аввал акаи Темур, мехоҳам ба ин савол ҷавоб диҳед, баъд манам фикри худамро мегӯям. Бифармоед, акаи Темур. Я с самого начала передачи сказал, что эта власть изначально боялась свободного слова и свободного мнения. И поэтому они убивали журналистов. Я был в этом черном расстрельном списке, и меня предупредили мои соседи, что я в черном списке, что меня ждут боевики, сидят в машине возле моего дома. И многих моих друзей, журналистов, убили, расстреляли Народный фронт после того, как они вошли в Душанбе в 1992 году. И то, что мы делаем сегодня, говорим открыто, критикуем, называем вещи своими именами, это самое то, чего они опасаются, чего они боятся. Они боятся голос народа, они боятся голос правды. Поэтому мы должны говорить, мы должны говорить для вас, вы должны это говорить для своим родственникам и тем коррупционерам, которые имеют наглость требовать с вас деньги, вы должны это знать. И наше общество должно слышать этот голос правды, голос критики. В нормальном государстве без этого невозможно развитие. В нормальном государстве должны быть разные мнения. Пусть некоторые будут за, некоторые, допустим, выступают с критическими замечаниями, что вы неправильно делаете, что вы построили единственную безальтернативную платную дорогу, что вы вредите экономике, что это неправильно. Мы должны об этом говорить. Бале, Фарҳодҷон, шумо ягон чиз илова мекунед? Бале, ман мехостам дар бораи бародари пештар суҳбат карда будам ба забони русӣ, дар як нуқтаро илова кунам, чун он спектаклҳое ки инҳо ташкил мекунанд, намедонам, режиссёра шояд раиси ҷумҳур худаш бошад, чун дар яке аз баромадҳош дар ҷаласаи Шаҳбоз Раҷабзодаро, ки корманди гумрукро аз ҷо хезонд, бо тамоми маҳорати актёрии худ ӯро фаҳмонд, ки ту дуздӣ кардӣ, хоб, пора гирифтӣ, ба банкҳои хориҷа бурдӣ пулро, чанд миқдораша мошин харидию чандто хона харидӣ. Баъди ин бо агенти назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия дар саволи журналистон мегӯяд, ки мо дар бораи, яъне ки барои Шаҳбоз Раҷабзода дела ҷиноӣ накушодаем. Он спектаклҳое ки оно ташкил мекунанд, яъне ки агар ки намедонам, кадом домодаша агар бихезонад, сарзаниш кунад, ки ту дуздӣ кардӣ, ин ҳичи роҳи ҳал нест. Роҳи ҳал, ягона роҳи ҳал, фикр мекунам, ки мардум бояд ҳама огоҳ бошанд, мардум ҳама худ аз коррупсия даст бикашанд, пора надиҳанд. Ин мардум аст, ки метавонанд дигаргунӣ биёранд. Ман ба саволи ин бародаре, ки савол додам, яъне ки ин аз гуфтаҳои мо фоидае ҳаст ё не, каме ҳам бошад, вале ман тарафдор ҳастам. Аз бисёр гуфтан ҳам кори роҳи ҳал нест. Бисёр гуфтан ҳам бояд, аз гуфтан мо бояд ба, яъне ба корҳои амалӣ бигзарем. Фикр мекунам, ки мардумро огоҳ кардан ин як тарафи масъала аст. Масъалаи дигар, кори дар ҳоли ҳозир мо бояд муборизаро чунин идома бидиҳем. Нафарҳое, ки метавонанд суҳбат кунанд, ошкоро бояд суҳбат кунанд, ошкоро ҳои будагӣ огоҳ кунанд ва дар қабили ин бояд бо созмонҳои байналмилалӣ ҳам ҳамкорӣ бештар кард. Ташаккур ба шумо. Дар бораи саволи ин бародар, ки оё ҳамин баромадҳои мо, ҳамин суҳбатҳои мо чӣ фоида медиҳад, ман фақат ба як чиз ишора мекунам. Вақте ки дар барномаи ҳафтаи гузашта мо дар бораи тилло ва сангҳои қиматбаҳои Тоҷикистон суҳбат мекардем ва вақте ки аз қонунҳо гуфтем, ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ҳаққи қонунии коркард ва истеҳсоли сарватҳои Тоҷикистон, хусусан тиллоро дорад, бисёре кас гуфтанд, ки мо нафаҳмидем, ки ин хел ҳаққу ҳуқуқ доштем. Ҳамин нафароне, ки аз ҳаққу ҳуқуқи худ бехабар ҳастанд, имрӯз дар муҳоҷиратанд, ҳарчанд маълумоти олӣ доранд, ҳарчанд як чизро мефаҳманд, барои коркарди тилло, барои шустушӯи тилло маълумоти олӣ ҳам лозим нест. Ҳаминро мешавад, ки тиллоро коркард кард, истеҳсол кард, шустушӯ кард, омода кард ва ба ҷойҳои махсуси давлатӣ, масалан гирем, ки бигзор дар ихтиёри Вазорати молияи Тоҷикистон бошад, бурда супорд ва пул кор кард. Мардуми мо агар инро ба роҳ монанд, садҳо намуди санги қиматбаҳое ҳаст, ки дар Тоҷикистон бо нархҳои қиматтарини дунё харидорӣ мешаванд, лекин мардуми мо ҳама инро мемонанд, мераванд ба муҳоҷират, ҳоло ки дар тӯли як соле, ки дар таги барфу борон, дар таги барфу борон мардикорӣ мекунанд, шояд ҳама ҳамин яксола коркардашон баробарди қимати нархи ним кило ё 200 ё 300 грамм ё 400 ё 500 грамм санги қиматбаҳоро коркард кунанд агар ё тиллоро коркард кунанд, баробар нашавад. Ана барои ҳамин ҳам ин баромадҳо, ин мавзӯъҳо чашми мардумро мекушояд. Ва талаби мо чӣ ҳаст, мақсади мо чӣ ҳаст? Мардум ҳаққи худашро бишиносад ва ҳаққи худашро талаб кунад. Вақте ки мардум ҳаққи худашро талаб кард, ҳамон ислоҳоти гуфтагӣ бародарҳоям мебиёяд ва миллат аз ҳукумат талаб карданро ёд мегирад. Вақте ки миллат аз ҳукумат талаб мекунад, ҳукумат маҷбур мешавад талаби миллатро иҷро кунад. То кӯдак гирья накунад, модараш шир намедиҳад. Занги дигарро қабул мекунем. Алло, ба фикрам, ки занг қатъ шуд. Тамошобинони гиромӣ, ин ҷо бисёр нафароне ҳастанд, ки ҳатто ба мо менависанд, ҳар рӯза менависанд: аз ҳамин гапҳо чӣ фоида, инҷо омада мард бошен, гап занен, аз дур истода чаро гап мезанен, ҳамин барномаи карда истоден, натиҷааш чӣ мешавад? Инҷо Фарҳодҷон низ ба як чиз ишора кардан, гуфтанд, ки ба ҳамин фақат гуфтан намешавад, ба созмонҳои байналмилалӣ бояд муроҷиат кард. Ман ба ҳамин гуфтаи бародар Фарҳод он қадар мувофиқ нестам. Ҳозир Фарҳодҷон худашон медонанд, ки ба созмонҳои байналмилалӣ, ба Созмони Милали Муттаҳид, ба бонуфузтарин созмонҳо, ҳозир худи анами Паймони Миллии Тоҷикистон, то он ҷое ки ман бохабар ҳастам, сару кор гирифта истодааст ва эътилофи ҳамин Паймони Миллии Тоҷикистон, Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, Ассотсиатсияи муҳоҷирони Осиёи Марказӣ дар Аврупо, ҳама инҳо кор карда истоданд. Лекин ҳукумати Тоҷикистон то дараҷаи саркаш шудааст, ки ҳатто Ба дархостҳои, талабҳои Созмони Милали Муттаҳид аҳамият намедиҳад, пас ошкор карда истодааст, ки ягон роҳи мусолиматомез ва роҳи дипломатӣ, роҳи қонунӣ ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дархӯр нест. Барои ин пеш аз ҳама миллат бояд огоҳ бошад. Бифармоед, зангро қабул мекунем. Лаббай. Алло, гӯш мекунам шумо. Шумо аллакай ба пахши мустақими барномаи «Фардои Тоҷикистон» пайваст шудед. Хоҳиш мекунам, диққататон ба мо бошад. Майли, майли, майли. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, бифармоед. Манам барои коррупсия гап задани будам. Гап занед, мо шуморо мешунавем. Не, ӯ Шумо аввал ютубатонро хомӯш кунед, баъд бо мо гап занед. Майли, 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 ҳозир, ҳозир. Алло, ассалому алайкум. Уже ман передачи шуморо постоянно тамошо мекунам, и проблема вообще, мо ҳозир, как русо гап мезанад ку, ниже плинтуса уже дальше невозможно уже жить дальше. Что-то надо делать как-то, чтобы все были этот, как-то готовы. Невозможно дальше это. Чӣ бояд кард? Чӣ бояд кард? Что-то надо делать. Что надо делать? Чтобы что надо делать? Народ должен проснуться. Революция больше никак, никакой, ничего нам не поможет. Революция, я больше варианта я не вижу. Вот смотрю, мы сели этот, как это, в прошлый раз у вас по образованию. Этот, если вы правду расскажете, то сразу вам это типа как сепаратист или какой-то террорист. Я школу такой вопрос задал им. Ну, школа с 20 до 9 сентября, когда, ну, 2 года назад или 3 года назад, мы что, как-то государство азиатские тигры, что ли? Они нам, чтобы такой 20 дней школу двойной усиленным режима надо учебу провести, чтобы нам надо, чтобы развиваться. А там вообще другой. Я если налог оплачу, весь этот оплачу, зачем мне этот дармоедов кормить? Больше невозможно так это дальше жить. Далее. Я одно, выход только революция, только революция. Больше ничего это не поможет. Нам этот проснуться народу так. Ягон усули инҷо шумо дар бораи инқилоб гап зада истодаед. Як бародар пеш аз шумо низ дар ҳамин бора гап зад ва мо мехоҳем дар ҳамин бора фикри андешаи шуморо бипурсем, ҳамчун як узви ҳамин миллат, ки чӣ гуна мешавад ин революсияи шумо гуфта истодагӣ ё инқилоби шумо гуфтагиро бо роҳи мусолиматомез пиёда кард? Вот, Армения, Грузия, пример. Дигар давлатҳо там не надо кровопролитие. Садоятон гум мешавад. Просто у меня интернет здесь плохо работает, поэтому да. А, шояд. Просто здесь этот элемент способ, да, способ, как Грузии надо, чтобы что-то надо делать, чтобы элементарно так это. Вот, никто не хочет, чтобы кровь пролилась, так это. Никто вот этого не хотят. Просто эти государства, стратегии нет у нас. Самое главное, государство должно быть стратегией, чтобы по полочкам-то. А в любом месте подходит элементарно там госучреждение, 10 причин найдет, чтобы тебе деньги сорвать. Это недопустимо так, это цивилизованное государство. Я почему так этот имел в виду? Я вот недавно вот в Киргизстан побывал. И все у них там как положено, там, ну, строится же, ничего такого нет уже. Ну, да почему? Мы чем хуже? Киргизы, там другие государства. Мы же работаем же. Вот я инженером работаю в одном конторе, миграции так это. Вот где-то 6 или 8 месяцев назад с нами бригада работала. Вот все народ с Таджикистана. Весь этот работу работает в течение 6 месяцев, уже такой конструкции создает. И я думаю, что нам не хватает, что-то делать, чтобы вот народ обучен у нас, весь этот народ, если один раз, два раза показывать, все как по полочкам это сделает. Ну, просто у нас с головы надо что-то делать надо. Большего варианта я ничего не понимаю. Так, это вот этот оперативно шумо мегӯед и точно надо сделать надо. Шумо мегӯед, ман ҳамчун муҳандис дар ғурбат, яъне дар муҳоҷират ҳамчун муҳандис кор мекунам. Вақте ки шумо ҳамчун муҳандис дар муҳоҷират кор мекунед, агар шароит муҳайё бошад, шароите ки дар ғурбат ба шумо муҳайё шудааст, агар ҳамин шароит дар Тоҷикистон бошад, шумо оё метавонед биравед, дар Тоҷикистон ҳамчун муҳандис кор кунед? Конечно, метавонам. Манам мехоҳам пеш падар, модар, тӯи марака ҳаст, ҳамаш иштирок кунад. Конечно, мерасад, модар набошад, ҳама шароит дар инҷа ҳаст, лекин ватан нест, ватан анами ята чиз. Мо мехоҳем, ки ватанда я чӣ кунем? Мо барои чин хондагӣ нестем, ки 5 сол анами чира, и просто невозможно дальше жить. Ташаккур ба шумо, ташаккур ба шумо мо, ки бо мо будед ва фикру андешаи худро иброз намудед. Инҷо чандин сол, Фарҳодҷон, шумо дар Русия будед, бо мардум сари кор гирифтагӣ будед ва ҳамчун роҳбари телевизион будед ва бо мухоҷирон сари кор мегирифтед. Бубинед, инҷо як бародар як сухан гуфтанд, гуфтанд, ки ман ҳамчун муҳандис дар як ширкат кор мекунам. Бубинед, дар Тоҷикистон аксарияти корхонаҳо кор намекунанд. Яке аз сабабҳояш ин аст, ки ба онҳо коргар, яъне мутахассис намерасад. Мутахассисро бубинед, ки дар муҳоҷират кор мекунад ва гуфта истодааст, ки агар шароити дар ҳамин ҷо муҳайё будагӣ дар Тоҷикистон муҳайё бошад, дар он ҷо тӯй ҳаст, хешу табор ҳаст, падару модар ҳаст, фарзандо ҳаст, ман метавонистам дар он ҷо кор кунам. Барои чӣ Тоҷикистон, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон намехоҳад ҳамин гуна муҳандисҳоро, ҳамин гуна мутахассисҳоро ба ватан баргардонад, онҳоро ба ҷои кор таъмин кунад? Ва барои вақте ки сарватҳои кишвар коркард намешаванд, яке аз сабабҳояш ин аст, ки мутахассис намерасад. Мутахассисро бубинед, ки дар муҳоҷират, дар ғурбат аз зану фарзанд дур аст. Барои чӣ ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ин корро намекунад? Барои чӣ дар ватан кӯшиш намекунад, ки аз зинаҳои аввал бошад, аз пайдевор сар карда бошад ҳам, яъне меъмори бинои таъмини муҳоҷирон, таъмини ҳамватанон дар кишвар ба ҷои корро яъне ибтикор кунад? Ташаккур, Шавкатҷон, барои саволтон. Ростӣ, ман хеле ки шумо қайд кардед, ақаллан 20 сол, 21 соли охир дар Русия муҳоҷир будам ва дар ин ҳама сол беҳад мутахассисони зиёде дидам аз Тоҷикистон, ки дар ҳар соҳаҳо фаъолият мекунанд, кор мекунанд ва дар соҳаҳои баланд ҳам кор мекунанд, унам аз духтур сар карда то муҳандису дигар корҳо. Вале ман дар ин саволи шумо як кӯтаҳ ҷавоб медиҳам, ки Тоҷикистони мо, ҳукумати имрӯзаи Тоҷикистон қобилияти ин корро надорад, яъне наметавонад мутахассисони худашро дар Тоҷикистон бо ҷои кор таъмин кунад. Барои чӣ? Пештар шумо дар бораи коргарди тилло гап задед ва гуфтед, ки муҳоҷирони мо огоҳӣ надоранд аз ҳуқуқҳои худашон. Манам бо ин гуфти шумо розӣ нестам. Аксарияти муҳоҷирони мо он Мардуме ки дар минтақаҳое ки он коркарди тиллову сангҳои қиматбаҳо ҳастанд, онҳо аз ҳамаи ин чизо огоҳ ҳастанд ва медонанд ин қонунро. Фақат шароит муҳайё нест, як, яъне иҷозат надоранд. Ду, он қонун, оне ки қонун иҷозат медиҳад, мо шумо нағз медонем, ки дар Тоҷикистон қонун бисёр чизҳоро иҷозат медиҳад. Кишвари мо номаш демократия аст, вале аз демократия дар он ҷо бӯе нест аст. Бибин, ман барои шумо як мисоли оддӣ меорам, Шавкатҷон. Мо мардуми мо як 10 солаи пештар, мисол, ман соли 2010-ра мисол биёрам, ки як маводи растанӣ, як растанӣ шираи камол ном дорад, хело дар байни мардум ном пайдо карда буд ва мардумам талош мекарданд, шираи камол ҷамъ мекарданд, ба он меовардану мефурӯхтанд, аз он маблағе барои худшон, барои зиндагишон меситонданд. Вақте диданд, ки шираи камол авҷ мегираду аз он пул кор карда мешавад, чӣ кор карданд? Онам пайдо шуд ширкати бо номи Фароз. Намедонам, соҳибаш ки бошад, Шамсулло бошад ё каси дигар, муҳим нест. Инро монополия кард. Ман мутмаинам, Шавкатҷон, агар имрӯз мардуми Бадахшон агар донад, ки метавонад он сангҳои қиматбора бо роҳи қонунӣ фурӯхта, онҳо ин корро мекунанд. Вале ин ҳама мамнӯъ аст дар Тоҷикистон, ин коро нест. Қонунан иҷоза аст. Қонунан, аз рӯи қонун иҷоза аст, фақат бо таври маснуӣ, яъне бо таври сунъӣ онро ба халқ намедиҳанд, ки кор кунад. Дуруст аст. Бале, дуруст қайд кардед. Бубинед, яке аз дардҳои дигари ҷомеаи мо ин монополия аст. Ҳар соҳае ки каме рушд кард, дар онҷо монополия мешавад. Ва дар масъалаи саволи шумо, ки гуфтед, ман мехоҳам илова кунам барои мутахассисон. Бубинед, мо дар Роғун ҳозир барои мутахассисон имтиёз дорем, яъне ки Тоҷикистон, дар Тоҷикистон намерасад мутахассис, коригар. Ахиран худашон қоил шуданд, ки 8 моҳ шуд, коргарони Роғун маош нагирифтанд. Мегӯяд, яки як коргар агар 8 моҳ маош нагирад, ӯ аз кадом ҳисоб зиндагӣ мекунад? Дигар дар он соҳа хоҳӣ нахоҳӣ коррупсия пайдо мешавад. Ин яке аз омилҳои асосӣ аст, ки дар Тоҷикистон мо рушд намекунад. Ва ман мутмаинам, ки ман боварӣ дорам, ки дигар ман ба ин хулоса омадам, расидам, ки ин ҳукумате, ки мо ҳозир дар Тоҷикистон дорем, қобилияти аз уҳдаи дигаргунӣ дар Тоҷикистон намебарояд. Ин дигар роҳе, ки аз дигар кардани ин ҳукумат илоҷе нест. Ман боварӣ надорам, ки ба рафтани Эмомалӣ Раҳмон, намедонам, агар он биравад, барои мисол, ҷош як нафари дигар ва система, агар ҳамин система бимонад, аз оила касе биёяд. Бисёриҳо хушбинанд, ки агар ки барои мисол Эмомалӣ аз президентӣ рафту ба ҷош писараш ё духтараш ё касе дига омад, баъзе дигаргуниҳо меоянд. Ман фикр кунам, дигаргуниҳои ҷиддӣ намеянд, чун кишвари ҳамсоя, кишвари мо Ӯзбекистон инро нишон додистааст. Хоб, як Ташаккур ба шумо. Ҳоло ба ин масъала ҳам бармегардем дар хулосагирӣ. Як занги дигар омадааст, хоҳиш карда истодааст, мо ӯро пайваст кунем. Бипайвандед то. Алло. Алло. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Шумо дар пахши мустақими барномаи Фардои Тоҷикистон ҳастед. Садои моро, садои Саломат бошед, саломат бошед, ака Шавкат. Шумо хуб ҳастед? Пас Хуб, ташаккур ба шумо. Бифармоед. Як ман ҳами қад шумо як суҳбат кардани хостам, як чанд проблемое, ки дар Тоҷикистон алон вуҷуд дорад. Ман ҳамин проблемое, ки як Бисёр хуб, бародари азиз. Инҷо тақрибан мо 10 дақиқа зиёдтар фурсат дорем. Агар дар бораи мавзӯи ҳамирӯза ягон гуфтание дошта бошед, бифармоед. Агар мавзӯи имрӯза набошад, баъди барнома метавонед ба ман занг бизанед. Саломат бошед, ака, саломат бошед. Ман мавзӯи ҳамирӯза, ин мавзӯъ дар бораи коррупсия меравад. Ҳамхел аст, бародар? Бале. Ин коррупсия ба гузарем. Коррупсия бисёр, 100% коррупсия ҳаст дар Тоҷикистон, 100%. Ин бе ягон мушкили, бе ягон монеа, бе ягон, 100%, ягон даже 99%-ам нест, 100% коррупсия қарор дорад дар Ҳоло мо Тоҷикистон, ки ин бе ба ягон бахши хулосагирии барнома расидагӣ ҳастем. Ба фикри шумо, чӣ бояд кард, чӣ кор кунем, ки аз коррупсия наҷот ёбем? Ягон пешниҳод доред? Бале, ин коррупсия танҳо ҳамон раис ҷумҳур иваз шавад, тамом. Ин ягона чизе ҳаст, ки аз байн мерад коррупсия. Ин дига мардум ин коррупсияра худашон гирифта наметавонанд. Ин танҳо алиш кардани раис ҷумҳур, иваз кардани раис ҷумҳур, танҳо аз ҳамин чиз коррупсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, бигем, ки меравад. Дига ягон хел роҳе нест. Ва дуюм роҳ, роҳи ҳамин, агар ки ба нағз нест, уже дуюм варианти инқилоб. Мардум огоҳ бошанд, ки ин намешавад. Дига мардум дар як сатҳи, бигем, азоб дар Тоҷикистон оле зиндагӣ доранд, бисёр як сахт. Аксарияти мардум ақлшон, ҳушошон дар ҷошон нест, ки ин дар вазъияти Тоҷикистон ин хӯрока, пӯшока, нӯшока, барқ, об, мусор, инҳо беҳад як мушкили сахт аст. Ташаккур ба шумо. Ягон занги дигар ҳаст? Занги дигарро қабул мекунем, чун ташаккури зиёд ба шумо. Вақти мо танг аст. Умедворам, дар барномаҳои дигари мо низ шумо фаъол хоҳед буд. Алло. Алло. Салому алайкум. Мавзӯи коррупсия аст? Бале, мавзӯъ мавзӯи коррупсия аст. Фикру андешаи худро баён кунед, бифармоед, бидуни муқаддима. Албатта, коррупсия дар Тоҷикистон ба дараҷае рушд кардааст, ки ҳатто дига пасттарин кишвар дар ҷаҳон гӯем ҳам хато намекунем. Аз лиҳози коррупсия, аз справка ҷои истиқомат сар карда то болоҳо, ҳама ба ришваву ба коррупсия аст. Чӣ бояд кард, ки аз ин коррупсия наҷот ёфт? Нигоҳ ки дар Тоҷикистон вақте як мақомоти бар зидди коррупсия аст, аз ҳама дар ниҳоди фасодзада бо ҳам худи ҳамон мақомот аст. Барои аз байн бурдани коррупсия бояд аввалан ин ниҳодро барҳам дод, баъдан худи раиси ҷумҳур бояд ин бо ин режимаш иваз карда шавад, зеро роҳи ҳал, ягона роҳи ҳале ки коррупсияро бояд аз байн бурд, ҳамин аст. Дар ҳамин мебинам. Ташаккури зиёд ба шумо. Инҷо барномаи мо ба бахши охирини худ расид, ки дар ин ҷо мо бояд хулосагирӣ кунем. Касоне ки ҳоло ҳам ба мо занг зада истодаед, аз якое ки шумо узр мепурсем. Ва агар ягон хулоса, яъне пешниҳод барои бартараф кардани коррупсия, чӣ бояд кард, ягон пешниҳод доштагӣ бошед, зангатонро қабул мекунем. Набошад, мо ба навбатро ба коршиносон медиҳем. Алло. Кишвар дар ҷаҳон гӯем хато намекунем. Лаббай. Алло. О, гӯш мекунам шуморо. Салому алайкум. Пахши мустақим? Бале, пахши мустақим аст, бифармоед. Ягон пешниҳоде доред дар бораи чӣ гуна аз байн бурдани коррупсия? Аз байн бурдани коррупсия, аму мегӯянд ку, аму аввал аму калонаш дур кардан дар кор аз сари вазифа. Агар ки худаш хоҳад, аввал гирду наво, домодоша, худооша, агар барои бо роҳи коррупсия, фасод агар зиндонӣ кунад, дигарон метарсанду роҳи дуруст мегирад. Аммо вай ин корро кардан намехоҳад ку. Пас худаш равад, пас худаш равад. Куҷо буд мана давлати аз ҳама коррупсия кам будагӣ? Аввал вай додараш шинон ку ба коррупсия, вақте ки давлат омад, сари қудрат омад. Ҳозир аз ёдам биромад. Ин кор кардан дар кор ҳеҷ. Ҳозир фабрикаи ҷавоб гӯш мекунад, гӯш мекунад, мегӯяд, гап зада гаштиян. Ин хел намешавад. Бале, ҳозир бубинед, бародари азиз, дуруст аст, калон гуфтед шумо. Унҷо калонро гирем, аз оқибаш майда калон истодааст, калонча истодааст. Калончаро гирем, калонхонум истодаанд. Вай вақте ки Калонхонумро гирем, думотура истодаанд. Думотураро гирем, яъне додар арӯс истодаанд. Додар арӯсро гирем, додарча арӯс истодаанд. Чикор кунем? Ин як реша аст, инаме хел. Ин ҳукуматдорӣ не, ин як авлодан як бизнес кардият. Тоҷикистон як мағозаи калони ваё да, як бизнеси калонашон ваё. Ина хел нигоҳ мекунанд. Халқ ин як маҳсулоти коригар да, маҳсулоти коригар, инсон не. Ваё халқи инсонам ҳисоб намекунанд. Ин як оила ба сари қудрат омада, як оила ба сари қудрат омада, ҳама чи хусусӣ аз худашон да. Хоҳад бачаша мегирад, мемонад, ҷиянаша мемонад, инаша мемонад, як бизнеси калон кадомеро хоҳад, куҷо мемонад, ҷавобу савол нест. Ягон кас ба ягон корҳои кадаги худаш ҷавоб намедиҳад. Бале, ташаккур ба шумо. Ҳоло навбат ба коршиносон. Акаи Темур Варқӣ, хоҳиш мекунам аз шумо, хулосаи худро дар ин бора бигӯед. Саволи ман ба шумо ин аст, ки чӣ бояд кард? Мардум фикри худашро гуфт, мардум фикри худашро гуфта истодааст. Агар аҳамият дода бошед, аз аввали барнома то ба охири барнома касоне ки бо мо тамос гирифтанд, як фикр доштанд. Он ҳам бошад ин аст, ки раисҷумҳур ҷойро холӣ кунад, раисҷумҳур истеъфо бидиҳад. Ҳоло фикри шумо, ҳамчун як нафаре ки солҳои сол дар байни ҷамъият будед, имрӯз бошад ба сиёсат даст задаед ва яке аз фаъолони сиёсӣ ҳастед, фикри шумо дар ин бора чи аст? Чӣ бояд кард, чӣ кор кунем, ки коррупсия аз байн равад? Бифармоед. Смотрите, значит, спасибо за вопрос. Суть человека, характер человека таков, что если он бесконтролен, над ним нет надзора, он не боится никого, ни закона, ни Аллаха, никого не боится. Он начинает деградировать, начинает воровать, начинает совершать преступления. Поэтому, да, я согласен, надо начинать об аз боло лой аст, надо сверху начинать. Как немцы говорят, лестницу чистят, подметают сверху. Мы можем снизу, или Рахмон кого-то снизу подмел, почистил, показать народу, что он борется с коррупцией. Надо сверху начинать подметать лестницу. И весь этот мусор, это называется люстрация в демократических странах. После смены власти надо подмести все, всех этих, люстрировать всех главных коррупционеров. Фарходжон сказал монополии. Монополии не появились на ровном, на пустом месте. Монополии создал Рахмон. Монополии возглавляют его родственники, его семья возглавляет. Если мы поменяем, допустим, только Рахмона, придет Рустам или придет другой коррупционер, ничего не изменится. Я полностью согласен с Фарходом. Поэтому надо менять правила игры. У нас есть конституция, у нас есть законы, но они не работают. Мы должны после смены власти, народ, как я уже говорил, имеет право, законное право на восстание, на смену власти. Прошу прощения. После смены власти, что надо делать? Для того, программа так и называется «Фардои Таджикистан». Что мы должны делать для будущего Таджикистана? Мы, как я считаю, мы должны восстановить конституционный строй, восстановить верховенство закона. У нас хорошие законы, но они не соблюдаются. Для того, чтобы соблюдались законы Должны быть прозрачные выборы. Для прозрачных, свободных выборов должна быть политическая конкуренция. Должны функционировать свободно политические партии разного мнения. Допустим, даже пусть коммунисты, социал-демократы, демократы, социалисты, аграрная партия, партия исламского возрождения, другие какие-то партии. И этот плюрализм мнений должен происходить обмен мнениями. Они друг за другом, как бы они друг друга должны контролировать. Нужно восстановить свободную прессу, свободный адвокатский корпус. Сегодня адвокаты лишены голоса. Сегодня у нас нет суда, есть говсуд. Независимый суд должен быть, который не зависит от воли того, кто придет к власти. Этот независимый суд должен принимать решения, как вот недавно в Узбекистане произошло, против зятя президента Мирзиёева был решен спор в суде по поводу земельного участка. В Таджикистане нужно восстановить верховенство закона. Поэтому, как я уже сказал, политическая конкуренция между партиями, договор должен быть между внутри общества, между этими партиями, как такой договор, как мы заключили в Национальном альянсе Паймони Милли Таджикистан, между различными политическими силами мы заключили. Наша цель – реформы в Таджикистане. У нас могут быть разные мнения, но мы за то, что вместе для достижения единственной, единой цели. Если народ платит налоги, то эти налоги должны распределяться равномерно для учителей, для врачей, а не так, как сейчас международную помощь Эмомали Рахмон получил $500 миллиарда и украл, а потом крохи отдал от своего имени. Украденную гумпомощь от своего имени подарил там Худжанду, Рустам от своего имени там кому-то тоже сделал какие-то подарки, и опять сфотографировали, и опять погрузили в машину, увезли. Такого быть не должно. Мы должны отменить платные дороги. Не должно быть платных дорог без альтернативных. Мы должны вести конкуренцию в бизнесе. Бизнес должен работать свободно. Почему в Таджикистане самые дорогие авиаперевозки? Дороже, чем в Узбекистане, чем в Кыргызстане. Потому что там сидит Хасан Асадулло, монополия, который доит народ в 2 раза дороже. Невозможно, у нас наши граждане Таджикистана не зарабатывают в 2 раза дороже, и уровень жизни в Таджикистане не выше в 2 раза, чем в Киргизии, и в России, и в Узбекистане, чтобы наш рабочий платил в 2 раза дороже, чтобы приехать увидеть мать, детей своих и так далее. Это должно быть ликвидировано. Надо поменять правила игры. Надо вернуться к верховенству закона. И тогда система поменяется. Ташаккур. Спасибо. Фарҳодҷон, шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Хуб, ман бо гуфтори акаи Тимур куллан розӣ ҳастам. Фақат акаи Тимур бештар марҳалаи баъдиро гуфтанд. Ман мехоҳам дар марҳалаи то ино бигем, ки мо чӣ гуна, бо чӣ роҳ бояд ки ба он бирасем. Бале, бифармоед. Пешниҳоди ман аслан бештар ба он кормандони ҳифзи ҳуқуқ аст. Қавм коррупсия аст, вазорати дифоъ аст, кумитаи амнияти миллӣ аст. Ман 100% боварӣ дорам, ки на ҳама коркунони амният, на ҳама коркунони коррупсия, на ҳама коркунони вазорати дифоъ, на ҳама коркунони вазорати дохила ҳоло розиянд аз он шакли зиндагие, ки мо дорем. Ман мехоҳам, ки бештар оно бо мардум бошанд. Фақат мо дар якҷоягӣ метавонем ин сохторро аз байн бибарем. Мо то агар ин сохторро дигар накунем, то агар мардум нахезад, мисле ки дар Арманистон кард, бо роҳҳои мусолиматомез, яъне ки бо бе ягон хушунат. Бо роҳпаймоиҳо. Агар мо ин ҳукуматро дигар накунем, касе барои мо онро дигар намекунад. Аслан дар фикри он набошед, ки Русия ё Амрико ё намедонам Аврупо, касе меояд, барои мо ҷомеае месозад. Ҳар чизе ки мо мехоҳем бисозем, мо худамон месозем барои мо. Мо дар ҳамбастагӣ, бо ҳамдастӣ, бо ҳамдигар метавонем дигаргунае дар Тоҷикистон биёрем. Ба хотири ҳамин, агар ки шумо бо мардум бошед, иншоалло ки дигаргунӣ мешавад ва ин ҳукумати фасодзада аз байн меравад. Дер аст, зуд аст, ин ҳукумат аз байн меравад. Ягон ҳукумат, ҳукумати диктатурӣ, фасодзода то абад набуд. Ҳамааш омадан, рафтан, ин ҳам меравад. Фақат дар он кӣ мемонад? Он геройҳое ки, он нафароне ки мисли Саакашвили, мисли Пашинян, мисли ино номашон мемонад. Ки ҳастанд? Оное ки дигаргунӣ меоранд барои ҷомеаи мо, мисли Саакашвилу Пашиняну нафаре лозим, ки ин ҷомеаро дигаргун кунад. Ман фикр мекунам, ки чунин аст. Ташаккур ба шумо. Инҷо фикри манам тақрибан мисли фикри шумо аст ва фикри ман танҳо як каме фарқкунандагиаш инҷо аст, ки имрӯз мо дорем Агентии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Якум муроҷиати ман ба шумо ин аст: шумо ҳамчун Агентии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон ягон маротиба ягон оилаи раисҷумҳурро назорати молиявӣ кардаед? Шумо оё назорат бурдаед, ки оё дар ҳамин оилаи раисҷумҳур фасод ҳаст ё нест ва натиҷа чӣ шуда? Рустами Эмомалӣ чанд бор даъват кард, ки дар шаҳрдории Душанбе назорати молиявӣ шавад. Натиҷааш чӣ шуд? 100% бидуни фасод ми? Ба қарибӣ бо фасод корманди шаҳрдории Душанберо боздошт карданд. Ин чӣ шуд? Яъне шумо хато натиҷагирӣ кардед? Пас шумо кор накардед. Бояд шумо кор кунед ва корро аз мардум не, чуноне ки акаи Темур Варқӣ гуфтанд, зинапояро аз боло руфта мефуроянд. Аз ҳамин боло шумо тозакуниро сар кунед, аз худи шахси раисҷумҳур. Худи шахси раисҷумҳур дар як сол даҳҳо маротиба даст ба фасод мезанад. Чаро то ҳол шумо аз болояш шикоят набурдед ба суд ё ба прокуратураи генералӣ аз болои раисҷумҳур? Чаро? Барои он ки ӯ худро қонунан шахси иммунитетдор, масъуниятдор кардааст. Барои ҳамин магар раисҷумҳур шохи дум дорад? Ҳозир мардума дида истодаед, хулосаша дида истодаед, ки мардум ҳама ба ин хулоса омадааст, ки фасодкори рақами як, ҷинояткори рақами як, шахсе ки кишварро, миллатро ба оқиб кашида истодааст, шахси худи раисҷумҳур аст. Пас прокуратураи генералӣ, шумо гапи мардумро шунидед? Шунидед, ки мардум мегӯяд, ҷинояткори рақами як, фасодкори рақами як, коррупсионери рақами як худи раисҷумҳур аст. Пас шумо куҷоро нигоҳ мекунед? Суди олӣ, Суди конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон, шумо куҷоро нигоҳ мекунед, вақте ки коррупсионери рақами як худи раисҷумҳур аст? То кай мо ба ин тоқат мекунем? То кай мо инро таҳаммул мекунем? То кай миллат инро таҳаммул мекунад? То кай муҳандисе, ки дар дохили кишвар ҷои кор бояд дошта бошад, меравад, дар ғурбат ҷои кор мекобад, дур аз ёри диёр, дур аз хешу табор, дур аз пайвандон? То кай ин? То кай мо маънаван асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, ҷаноби олӣ ва ҳоказоҳо гуфта, маънаван ҳам ба раисҷумҳур ошкоро пора медиҳем ва ҳам маблағӣ? Ҳар як мансаб фурӯхта мешавад. Тамоми оддитарин миллат, оддитарин аҳли кишвар, сокинони кишвар медонанд, ки оддитарин мансаб фурӯхта мешавад ва аз ин ҳама медонанд, ки то ба раисҷумҳур доля меравад. Шумо куҷоро нигоҳ мекунед? Агар шумо зинда ҳастед, шумо ягон грамм, ягон лаҳза, ягон зарра худро мард ҳис кардаед? Ягон зарра эҳсоси ҳиссиёти мардӣ доред? Ҳамун раисҷумҳурам мард аст, шумоам мард аст. О, мард бимиред, мардона гап зада бимиред. Охир Ҳамсини соли шумо аз шумо донотарҳо, аз шумо олимтарҳо, аз шумо иқтисоддонтарҳо, аз шумо сиёсатмадортарҳо, мард гуфта, мард зиста, мард дар зиндон ҳастанд. Ба ҳеҷ кас сар нафароварданд. Фақат ба хотири он ки аз мансаб меравед ё шояд зиндон мешавед, шумо мехоҳед ҳамин хел номард бимиред? Шумо мехоҳед ҳамин хел номард дар сафҳаи таърих сабт шавед? Мубориза бо коррупсия гуфтем. Инҷо ман як сол хато кардам, бубахшед. Соли 2007 созмон ёфта буд агентии мубориза бо коррупсия. То имрӯз чӣ кор кард? Фақат кишварро ба ботлоқи фасод ғӯтонид. Ба хотири чӣ ин хел шуд? Ба хотири он ки аз бинияш боло ин агентӣ гап зада наметавонад. Фасодкор аз бинияш боло аст. Ин агентӣ аз сардораш кашида то қаторитарин кормандаш гапбардор, балегӯӣ аз худаш боло аст. Фасод аз худаш боло, қатор аз худаш боло даҳаст ва фасодро аз худаш поён ҷустуҷӯ мекунад. Гуфтанд, об аз боло лой аст. Мардум, шумо ҷустуҷӯгари муборизони зидди фасод шумо ҳастед. Мардум ба шумо роҳ нишон медиҳад. Ҳой, куҷо кофта истодаед? Об аз боло лой аст, ба боло нигоҳ кунед. Шумо доим ба поён нигоҳ мекунед. Барои он ки дили гурда ва шуҷоати, ҷасорати аз худ боло нигоҳ кардан надоред. Ин аст ки шумо сабабгор шудаед кишвар ба ботлоқи фасод рӯз аз рӯз беш аз пеш ғӯта хӯрад. Ба худоед, биёед ин миллат ҳамҷоя, бо ҳамдастӣ, бо ҳамдигар садо баланд кунем, ҳаққи худамонро бишиносем ва ба сӯи ин фасод ва ба сӯи ин вабо, ба сӯи ин беморӣ ҳамҷоя мубориза барем. Сарбаланд, муваффақ ва ҳамеша пирӯз бошед. Бо шумо будам Шавкати Муҳаммад дар барномаи Фардои Тоҷикистон. Дар паноҳи Худо бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.